дар корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони масъули Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳои дахлдор, маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ, Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ва намояндагони ташкилотҳои шарикони рушд ҷаласаи дахлдори гурӯҳи кории техникӣ дар доираи лоиҳаи ҷалб намудани ҷавонони хоҷагиҳои фермерии хурд тавассути истифода намудани технологияи кишоварзӣ барои беҳтар намудани амнияти озуқаворӣ ва занҷираҳои арзиши маҳсулот баргузор гардид. Дар ҷаласа масъалаҳо ҷиҳати муаррифии консепсия барои ташкили лагери инноватсионӣ, муаррифии онлайн платформа барои дархости грантӣ, муаррифии интерфейс ва мундариҷаи платформаи таълимии электронӣ аз тарафи менеҷери лоиҳаи Сароб тавассути рӯнамо муфассал ба ҳозирин пешкаш гардид. Бо мақсади баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ ва тавонмандсозии ҷавонон дар самти соҳибкорӣ, ташкили лагерҳои омӯзишӣ ва дуконҳои рақамии кишоварзӣ дар шаҳру ноҳияҳои зерҳадаф пешбинӣ мегардад. Дар дораи онҳо ҷавонон бо механизмҳои дастрасӣ ба грантҳо, тартиби таҳияи лоиҳаҳои соҳибкорӣ, омодасозӣ ва пешниҳоди дархостҳои грантӣ шинос гардида, малакаҳои заруриро барои таъсис ва рушди фаъолияти соҳибкорӣ соҳиб мешаванд. мо тавонистем бо шарикони рушд дар соҳаи ҳамин пешравии кор бо ҷавонон дар соҳаи кишоварзӣ ва яъне амалӣ кардани рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ ин имрӯза як мавзӯи нав аст ва дар деҳот ба занҳо расондан ин бисёр ҳам як чизи хуб шуд барои мо, барое ки мо тӯли 3 сол дар чихеле ки дар боло зикр кардам бо лоиҳаи бонки рушди осиё кор мекунем дар соҳаи кишоварзӣ ки бояд мо академия барои занони кишоварз ташкил мекунем, хоҷагиҳои фермерӣ, унҷа мо онҳои омӯзишҳо мегузаронем ва яке аз мавзӯъҳомон ин ҳамин рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ мебошад. инчунин оид ба тренингҳои омӯзишӣ дар минтақаҳо баргузоршаванда аз ҷониби шарикони лоиҳа маълумот пешниҳод гардида, ҷараёни иҷрои фаъолиятҳо, натиҷаҳои ба дастомада ва нақшаҳои минбаъда муаррифӣ карда шуданд. Дар ҷанбаси ҷаласа хулосаи нуқтаҳои амалӣ, нақшаи ҷаласаи навбатии гурӯҳи кории техникӣ ва қадамҳои минбаъда мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷаласаи гурӯҳи кории техникӣ дар фазои созанда ва муҳокимаи озод анҷом ёфта дар қисмати ҷанбастии иштирокчиён ва коршиносон фикру мулоҳизаҳои худро оид ба муаррифии онлайн платформаҳо, ташкили лагерҳои инноватсионӣ ва дуконҳои рақамии кишоварзӣ баён намуда, омодагии худро ҷиҳати ҳамкории зич таъкид карданд. дар доираи лоиҳаи ҷалб намудани ҷавонони хоҷагиҳои фермерии хурд тавассути истифода намудани технологияи кишоварзӣ барои беҳтар намудани амнияти озуқаворӣ ва занҷираҳои арзиши маҳсулот низ корҳо идома доранд. ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур тавонмандсозии ҷавонон дар Тоҷикистон тавассути таъмини дастрасии баробар ба дониш, инноватсия ва муҳити устувори тиҷорат тавассути технологияҳои рақамӣ ки амнияти озуқавориро беҳтар мекунад ба шумор рафта, аз ҷониби барномаи озуқавории ҷаҳонӣ ва агентии Корея оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ роҳандозӣ карда мешавад. мақсади асосӣ ин дастгирии ҷавонони Тоҷикистон бо роҳи истифодаи технологияҳои рақамӣ ва инноватсионӣ, беҳтар кардани амнияти озуқаворӣ ва имкониятҳои иқтисодӣ мебошад. дар марказҳои ҷамоатҳои 19 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дуконҳои рақамии кишоварзӣ ба роҳ монда шуда, тавассути онҳо маълумоти асосии соҳаи кишоварзӣ аз қабили пешгӯии обу ҳаво, арзиши маҳсулоти кишоварзӣ, машварату тавсияҳои илмӣ, фурӯши молу маҳсулот, ҳамзамон таҳияи модулҳои омӯзишӣ ва дигар хизматрасониҳо дар назар дошта шудааст. лоиҳа 3 меҳвари стратегиро фаро мегирад ки барои рушди соҳаи кишоварзӣ аҳамияти ҳаётӣ доранд. рақамикунонии соҳа ин ҷавобгӯи ҳадафҳои барномаи рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ барои солҳои 2025-2029 мебошад. дар самти ташаккул ва рушди рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ корҳои муҳим оғоз гардида, марҳила ба марҳила амалӣ шуда истоданд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешбурди иқтисоди рақамӣ, истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои
рақамӣ амалигардонии стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030, консепсияи иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон, тақвияти ислоҳоти ниҳодӣ ва сохторӣ, вусъат додани рушди рақамикунонӣ ва инноватсия дар соҳаи кишоварзӣ, талаботи созишнома оид ба маблағгузорӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ассотсиатсияи байналмилалии рушд, барномаи рушди низоми агроозуқаворӣ ва кишоварзии устувор барои давраи то соли 2030. Бояд гуфт ки бо ин мақсад соли 2024 дар назди вазорати кишоварзӣ корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ таъсис дода шудааст, ки дар ин самт фаъолияти назаррас дорад. миннатдории кормандони соҳаи кишоварзии ҷумҳуриро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои дастгириҳои пайваста ва таъмиру азнавсозии бинои корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ тибқи таҷрибаи байналмилалӣ, мутобиқгардонӣ ба талаботҳои муосир ва фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ бо камоли эҳтиром баён менамоям. Бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 29 майи соли 2025 таҳти рақами 334 барномаи рақамикунонии соҳаи кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 қабул карда шуд. барнома барои идомаи минбаъдаи ислоҳоти аграрӣ, ташкили низоми устувор ба тағйирёбии иқлим, иқтисоди сабз, фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди соҳаи кишоварзӣ, баланд бардоштани ҳосилнокӣ, истифодаи самаранокии обу замин, рушди устувор ва таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидат менамояд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, кормандони маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ бо мутахассисони соҳа аз кишварҳои Озарбойҷон, Беларус, Узбекистон ва ҷумҳурии мардумии Чин табодули таҷриба намуданд. баъд аз омӯзиши таҷриба, тибқи тартиби муқарраргардидаи лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рақамикунонии соҳаи кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 таҳия ва бо вазорату идораҳои дахлдор, шарикони рушд ва бахши хусусӣ мувофиқа гардида ба баррасии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод гардид, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 29 майи соли 2025 таҳти рақами 334 дар бораи барномаи рақамикунонии соҳаи кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 қабул карда шуд. барнома барои идомаи минбаъдаи ислоҳоти аграрӣ, ташкили низоми устувор ба тағйирёбии иқлим, иқтисоди сабз, фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ, баландбардоштани ҳосилнокӣ, истифодаи самараноки обу замин, рушди устувор ва таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидат менамояд. маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ, вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади беҳтар гардондани инфраструктураи соҳа, рушди устувор тавассути инноватсия ва рақамишавӣ, баланд бардоштани самаранокӣ, кам намудани корҳои дастӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва мутобиқгардонии онҳо ба иқтисоди рақамӣ, ҳамоҳангсозиро дар самти рушди рақамикунонӣ ва хизматрасониҳои электронӣ бо назардошти омӯзиши давлатҳои ба мо монанд амалӣ намуда, дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва бахши хусусӣ чораҳои зарурӣ андешида истодааст. тоҷикистон дар татбиқи технологияҳои рақамӣ дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла телекоммуникатсия, молия ва хизматрасониҳои давлатӣ ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. дар ин раванд рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ дар тоҷикистон ҳанӯз дар марҳилаи ибтидоӣ аст. зарур аст ки татбиқи технологияҳои рақамӣ дар соҳаи кишоварзӣ барои беҳтар намудани ҳосилнокӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва шароити зиндагии аҳолии деҳот суръат бахшида шавад. ҳадафи барномаи мазкур таҳияи маҷмӯи тадбирҳо оид ба рақамикунонии соҳаи кишоварзии тоҷикистон мебошад. он вазъи кунунии кишоварзии рақамиро дар кишвар арзёбӣ намуда, мушкилот ва имкониятҳои асосиро муайян мекунад ва нақшаи чорабиниҳоро ҷиҳати суръат бахшидан ба татбиқи технологияҳои рақамӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва деҳот пешниҳод менамояд. қобили қайд аст, ки тибқи маълумоти ташкилоти озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид ФАО, аз шумораи умумии давлатҳои аъзои ин созмон 194 давлат танҳо ҷумҳурии тоҷикистон ва Косово барномаи рақамикунонии соҳаи кишоварзӣ таҳия ва қабул намуданд, ки ин боиси ифтихор аст.
дар робита ба ин моҳи сентябри соли ҷорӣ муколама ва вохӯриҳои судманд дар назар дошта шудааст ки дар ин самт маблағгузорӣ ва ҷалби сармоя амалӣ карда мешаванд. Бояд тазаккур дод ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон то ин дам дар соҳаи кишоварзии мамлакат барномаи рақамикунонӣ таҳия ва қабул гардидааст. То имрӯз аз ҷониби Корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзӣ Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳо бо сохторҳои рақамикунонии дигар давлатҳо оид ба ташаккулу рушди рақамикунонӣ, такмили ихтисос ва омӯзиши таҷриба дар маҷмӯъ 16 адад санадҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шуданд. намояндагии маркази миллии илм ва инноватсия дар соҳаи кишоварзӣ Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Ӯзбекистон кушода шуд, ки барои дар оянда дар якҷоягӣ гузаронидани семинар омӯзишҳо ва дар амалишавии барномаи платформаҳои рақамӣ ба роҳ мондани алоқаю ҳамкории зич байни марказҳои рақамикунонии ҳарду кишвар ҳамоҷониба кӯмаку мусоидат менамояд. Корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонии инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маркази рақамикунонии комплекси агросанъатии Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Ӯзбекистон меморандуми ҳамкорӣ баста шуд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар дораи амалишавии лоиҳаи баландбардоштани устувории кишоварзӣ бинои корхона тибқи таҷрибаи байналмилалӣ ба талаботи Бонки ҷаҳонӣ ҷиҳати мутобиқгардонӣ ба талаботҳои муосир ва фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ дар самтҳои рақамикунонӣ, инноватсия, роҳандозии системаҳои иттилоотӣ ва платформаҳо, ташкил ва гузарондани курсҳои такмили ихтисоси кадрҳои соҳа ва семинару чорабиниҳо аз навсозӣ шуда бо воситаҳои асосӣ таҷҳизотҳо ва лавозимоти корӣ муҷаҳҳаз гардидааст. Дар доираи лоиҳаи баландбардоштани устувории кишоварзии муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ бо дастгирии Бонки ҷаҳонӣ таъсиси системаи иттилоотии идоракунии кишоварзӣ ҳамчун заминаи муҳими барномаи миллии рақамикунонии соҳаи кишоварзии Тоҷикистон, ки системаи мазкур дар оянда барои таҳлил, мубодилаи иттилоот, ҷамъоварии маълумоти ҳавоӣ ва заминӣ, таҳлили тасвирҳои моҳоравӣ бо ёрии зеҳни сунъӣ, мониторинги зироатҳо ва ҳосилнокӣ, таъсиси реестрҳои рақамӣ хоҷагиҳо ва дастрасии мобилӣ барои деҳқонон, хизматрасониҳои машваратӣ, пешгӯиҳои мавсимӣ, додани тавсияҳои судманд барои ҳифзи растаниҳо, истифодаи оқилонаи замин, об, заҳрхимикатҳо ва нуриҳо мусоидат менамояд.